санаи 6 ноябри соли 1994 Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардид, ки чунон ҳамагон огоҳ дорем, мутобиқи моддаи 10 Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамчунин дар асоси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи санадҳои меъёри ҳуқуқӣ, Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон санади муҳиме мебошад, ки қувваи олии юридикӣ дорад ва меъёрҳои он мустақиман амал мекунанд. дигар санад қонунҳо ва дигар санадҳои меъёри ҳуқуқӣ бояд дар асоси Конституция қабул гардад. дар низоми санадҳои меъёри ҳуқуқӣ Конституция дар ҷои аввал меистад. Инам гувоҳӣ аз он аст, ки санаде ба ҳисоб меравад, ки қувваи олии юридикӣ дорад. қабул намудани Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз давраҳои дурахшони даврони истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад.